ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманди телевизион. барномаи навбати маърифати ҳуқуқӣ ба таваҷҷӯҳи шумо манзур мешавад. тавре мо қаблан иттилоъ дода будем, бо иқдоми прокуратураи шаҳри панҷакен дар ҳамбастагӣ бо телевизиони симо ва ҳамкорӣ бо ташкилоту корхонаҳо ва мақомоти гуногун ҳар ҳафта барномаи мазкур барои шумо таҳия ва пешкаш мешавад. мавриди зикр аст ки дар барномаи имрӯзаи мо ёрдамчии калони прокурори шаҳри панҷакен ҳуқуқшиноси дараҷаи 1 ҳомидов дилшод ва мудири бахши танзими анъана ва ҷашну маросим дар шаҳри панҷакен парвез амонзода иштирок доранд. ман ҳарди шуморо ба ин барнома саимона хайрамақдам мегӯям. ба ҳамагон маълум аст ки бо пешниҳоди бевоситаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон санаи 28 декабри соли 2023 дар ҷараёни ироаи паёми навбатиашон ба маҷлиси олии кишвар пешниҳод карданд ки ба муносибати 30 солгарди қабули конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карда шавад. бо мақсади иҷрои ин дастури супоришҳои пешвои миллат аз тарафи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ба қонун дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон тағйиру иловаҳо ворид карда шуд. муҳтарам ҳомидов дилшод, лутфан мегуфтед ки зарурияти ворид кардани тағйиру иловаҳо ба ин қонун аз чӣ иборат буд ва мардум бояд талаботи ин қонунро чӣ тавр иҷро намоянд? ташаккури зиёд. қабл аз ҳама сипосгузор ҳастем ки дар барномаи худ таклиф намудед ва ин ҳам бошад як аз тарафи худи роҳбарияти мақомоти прокуратура ва прокуратураи генералии ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба масъалае ки айни ҳол шумо зикр намудед нақша чорабиниҳои алоҳида таҳқиқ ва тасдиқ карда шудааст. дар баробари ин аз тарафи прокуратураи шаҳр вобаста ба масъалаи мазкур яъне қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими нақша чорабиниҳо тасдиқ карда шуда, айни ҳол он аз тарафи кормандони прокуратураи шаҳр мавриди амал қарор дода шуда истодааст ва вобаста ба бандҳои нақша чорабиниҳои тасдиқ гардида аз тарафи кормандони прокуратура иҷроиши онро таъмин карда истодаанд. масъалаи танзим ин яке аз масъалаҳои мубрами рӯз ба ҳисоб рафта, он новобаста аз чораҳои ҳамарӯза андешта истода дар ҷамъиятҳои деҳоти шаҳри панҷакен қонуншиканиҳои зиёде мушоҳида ва ба назар мерасад. аз ин лиҳоз ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки прокуратураи шаҳри панҷакен дар ин самт як қатор корҳоро ба сомон расонид ва чӣ хеле ки шумо қайд намудед тағйиру иловаҳое ки дар қонуни мазкур дарҷ карда шуд, ин пеш аз ҳама аз он хулосаворӣ кардан мумкин аст ки мардуми тоҷик аз замонҳои қадим то ба имрӯз соҳиби расму оин ва маросимҳои гуногун буданд. аксари онҳо дорои хусусияти ахлоқию маънавӣ ҳастанд. новобаста аз ин то ба имрӯз вобаста ба ин масъалаҳо мушкилиҳо ба миён омаданд, маъракаҳои исрофкорӣ ва худнамоии мардум ба назар мерасад. аз ин лиҳоз ҳамин ҳолатҳоро ба инобат гирифта ба қонуни мазкур тағйиру иловаҳо дароварда шуд ва бояд қайд намоям ки айни ҳол қонуни мазкур мавриди амал қарор дорад ва ногуфта намонад ки қаблан дар қонуни мазкур вобаста ба камбудие ки аз тарафи сокинон ва дигар нафарон шахсони мансабдор ба қонуни мазкур ба камбудиҳо роҳ медоданд, ҷавобгарии ҷиноятӣ пешбинӣ нашуда буд. айни ҳол бошад вобаста ба содир кардани қонуншиканиҳо дар соҳаи танзим баъд аз ҷазои татбиқи ҷазои маъмурӣ ҷавобгарии ҷиноятӣ яъне бо моддаи 334 иловаи 2 пешбинӣ шудааст. аз тарафи прокуратура чунин далелҳо ошкор шуданд ва нисбати нафароне ки хилофи ин қонун амал карданд ҷазохо дода шуд? дуруст қайд намудед. вобаста ба масъалаи мазкур гуфтанӣ ҳастам ки самти танзими анъана ин яке аз самтҳои афзалиятноки назорати прокурорӣ ба ҳисоб меравад ва
ҳамарӯза таҳти назорати прокурори шаҳр қарор дорад ва прокуратураи шаҳри Панҷакент дар якҷоягӣ бо дигар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ бахши танзими мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент ҳамкориро зич ба роҳ мондааст ва дар ин самт як қатор камбудии қонуншиканиҳо аз тарафи прокуратураи шаҳр ошкор гардид, ки ин боиси таассуф мебошад. яъне ки новобаста аз чораҳои ҳамарӯза андешта истода то ба ҳол камбудию норасогиҳо дар фаъолияти мақомотҳо аз он шаҳодат медиҳад, ки яъне ки аз сабаби дуруст ба роҳ намондан, корҳои профилактикӣ нагузаронидан ва корро дар ин самт ҷоноб накардан, то ба ҳол аз тарафи сокинон ва дигар нафарон камбудии қонуншиканиҳо аз тарафи прокуратура ошкор карда шуд, ки вобаста ба қонуншиканиҳои танзими анъана танҳо дар давоми сипаригардии соли ҷорӣ 16 адад парвандаҳои вайронкунии маъмурӣ ошкор карда шуданд. яъне мақсаду мароми эълон шудани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ ин баландбардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон равона шудааст. дуруст қайд намудед. Прокуратураи шаҳри Панҷакент аз сабаби эълон шудани соли маърифати ҳуқуқӣ, яъне соли ҷорӣ, дар ин самт корро бо маром идома дода истодааст. яъне бо аҳолӣ вохӯрӣ, суҳбату вохӯриҳо гузаронида, ба саволҳои пешниҳод гардида посухҳои мушаххас дода, дар як вақт ба мардум тағйиротҳои қонун, тарзи ҳаёти солим, бо масъулини соҳаи тандурустӣ ва дигар масъулине ки ба ҳамин соҳа равона карда шуданд ҷалб намуда, бо аҳолӣ суҳбату вохӯриҳо мунтазам гузаронида истодааст. ҳамзамон дар воситаҳои ахбори омма, дар матбуотҳои даврӣ мақолаҳо, дар рӯзномаҳои маҳаллӣ, вилоятиву ҷумҳуриявӣ мақолаҳо ба таб расонида истоданд. ногуфта намонад, ки дар ҳамин моҳи сипаришуда дар рӯзномаи маҳаллии Зарафшон шахсан аз тарафи худам мақола вобаста ба танзим ба таб расида шуд, ки ин ҳам ба чоп расидааст ва ба мардум огоҳ мебошанд. парвиз амонзода, бахши шумо асосан дар самти татбиқи ду қонун, яки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар дар бораи озодии виҷдон ва иттиҳодиҳои динӣ фаъолият мекунад. таври инҷо муҳтарам ҳомидов таъкид карданд, воқеан имрӯз омӯзиш, тарғибу ташвиқ ва иҷрои талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз ворид намудани тағйири иловаҳо ки аз тарафи парламенти кишвар тасдиқ гардид, бисёр мураккабу мушкил аст. лутфан мегуфтед ки дар ин самт аз тарафи бахш чӣ корҳои мушаххас анҷом дода шуд? соли ҷорӣ қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар таҳрири нав қабул гардид. дар қонун бисёр тағйироти илова шуд, ҳам бобати гузарондани ҷашнҳои расмӣ, ҳам гузарондани ҷашнҳои оилавӣ, ҳам маърака ва дигар чизҳо ҳам сабукӣ оварданд. қонуни мазкур тартиби гузарондани ҷашну маросимро муайян карда ба ҳифзи арзишҳои асили фарҳанги миллӣ, пешгирии хурофоту таассуб, баланд бардоштани маънавиёт ва сатҳи иҷтимоию иқтисодии мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон равона гардидааст. чӣ тавре ки дар моддаи 9 қонун ҷашнҳои расмӣ омадааст, рӯзи истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи ваҳдати миллӣ, иди байналмилалии Наврӯз, иди Меҳргон, иди Сада, иди Рамазон, иди Қурбон ва дигар идҳо тибқи қонунгузорӣ баргузор мегардад. ҳамзамон дар рӯзҳои иди Рамазон ва иди Қурбон дастархони камхарҷи идона ороста шуда, исрофкорӣ, зиёдаравӣ, тақдими ширинӣ ва тӯҳфаҳои дигар, яъне идгардак манъ карда шудааст. ҳамино бояд қайд намуд, ки дар рӯзҳое ки иди Рамазон ва иди Қурбон ҷашн гирифта мешуд, пеш аҳолии шаҳру деҳот дарбадар мегаштанд хонаҳои шахсое ки азодор буданд. ҳозир ҳамин чиз аз байн рафт, мардум ба сабукӣ омад. ҳамон дар қабристонҳо меранд, дуои фотиҳа мекунанд, баъд аз он дарбадаргардӣ аз байн рафт, ки мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент
моҳияти қонунро нағз дарк намуданд. یعنی کارهای ترغیب‌آمیز از طریق برشافتی شده است. البته мо гурӯҳи корӣ سازمان معرفتی حقوقی است. البته мо бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ҳамкории зич дорем. якҷоя рейдҳои муштарак вохӯриҳо гузаронда ҳамин моҳияти қонунро фаҳмондем. мардум ҳамин чизро нағз дарк намуданд. خب پیشروی معظم ملت در ملاقات با نمایندگان جامعه خادمان دین سنه 9 مارس سال روان بار دیگر تاکید کردند که ما باید از زیاده‌روی دست کشیم و در مسئله زیارت حاجی های حاجی طالبان این در خانم درج شده است. انا این سال حاجی های ما از زیارت خانه خدا برگشتند. در همین سمت اون کمبودی ها آشکار گردید یا مردم این طلبات را رعایت میکنند. البته درست قید کردید. дар моддаи 13 омадааст маросими ҳаҷ ва умра маъракаҳои усилу пешвоз вобаста ба адои ҳаҷ ва умра дар доираи оила гузаронида мешавад. ташкили маъракаҳои ҳоҷи зиёрат, ҳоҷи талбон, ҳоҷи ошӣ ва маъракаҳои дигар, инчунин тақсими тӯҳфаҳо, идона оро додани ҳавлӣ, кӯчаву маҳалла ва мошинҳо ба хотири ҳаҷ ва умра манъ карда шудааст. албатта дар ин самт камбутиҳо ҳастанд, лекин ҳамин сол мо корҳои фаҳмондиҳӣ намудем. вақте ки зоирон дар адои ҳаҷ буданд, мо ҳар як оилаи онҳо намоянда дар толори калом бо иштироки муовини раиси шаҳр Шукурзода даъват намуда корҳои фаҳмондиҳӣ гузарондем. ҳамзамон роҳбаладое ки ҳаминои роҳбаладӣ мекарданд ҳоҷиҳоро дар тамос будем ки ҳамонҳо фаҳмонанд ки ҳамин кори тӯҳфатӣ, ҳавлия зебо оростан ё ин ки маърака намудан бояд пешгирӣ кунем. پس از بازگشت گروه حاجیان از شهر پنجکین همین طلبات قانون رعایت شد. албатта ривоят шуд. мо мушоҳида нагардидааст оиди ҳамин ҳозир мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ оиди ҳамин корбарӣ намуда истоданд. мушоҳида шавад агар бо иловагӣ ахборот медиҳем. محترم دلشاد حامدوف در صورت رعایت نشدن همین طلبات قانون جزا پیشبینی کرده است. از طرف پروکراتور در این سمت کدام تدبیرها عملی شدند؟ درست بسیار سوالی به مورد دادید. از عین حال این پرویز زمانزاده قید کردن نوابسته از همون کارهایی که فهماندهی گفتن گزارنده شده ایستاده باشند هم در این سمت به واسطه از طرف پروکراتور شهر تنها در دوره سپریگرده سال جاری وابسته به زیارت حاجیان 13 عدد پرونده خیرانکنی مأموری بخشش 11 عدد پرونده خیرانکنی مأموری آشکار کرده. نسبت شخصان گناهکار پرونده خیرانکنی مأموری با ماده 481 کدکس خیرانکنی مأموری جمهوری اسلامی آغاز کرده. برای ماهیتاً بررسی نموده و ستاندن جریمه ها به سود ارسال کرده شده است. همزمان نگفته نمود که بسیار این مسئله تشویق‌آور میباشد. در همین زمینه گفتنی هستم که در جماعت‌های دهات یک واحدی کاری وابسته به بخش تنظیم وابسته به همین ساحه تنظیم یک نفر وابسته شده است. فعالیتشون ناکفایه میباشد. اگر همین کار درست برای مانده میشد شاید پیشروی همین حاجی زیارت، حاجی آشی همین چیزا پیشگیری کرده میشدن. در حقیقت آنها نیز کار میکنند، نه که کارشون تماما سست، فعالیتشون ناکفایه. زیرا اگر همین حالت ها مثلا یک نفر دو نفر باشند تنها باشند در دوره سپریگری 11 عدد وابسته به همین مسئله خورشکنی آشکار کرده شد که این به نهایت تشویق‌آور میباشد. اگر ما پیش همین راه نگیریم البته ناباوری مردم به قانون سیما برابری بین اهالی همیشه رو به نظر میرسد. بنابراین گفتنی هستم که کار در این سمت ادامه دارد. نسبت یگان کس ندانسته خود از جانبری آزاد نمی‌کند. نظارت پرزور میشه. نظارت باز هم پرزور میشد. کار در این سمت باز هم جانناک کرده شد. نسبت شخصان گناهکار در دایره قانون‌های عمل کننده چاره‌های قطعی اندیشیده میشد.
تشکر. برای زمانزاده امروز در محل ها در جماعت های دیهات مسئله تامین کادرها در بخش هایی که به شما مربوط است چی تدبیرها اندیشیده شده است؟ آیا همه متخصصان برای فعالیت خود سزاوار هستند؟ آیا امکانیتی با قانون ها با مردم کار کردن رو دارند؟ به فکران در بعضی جماعت ها تا به امروز هم متخصص نیست. در خود شهر یک کمیسیه دویمی، در جماعت های دیهات 14 کمیسیه دویمی و 130 کمیسیه جمعیتی موجود می باشد. همزمان در 14 جماعت ما باید سرمتخصص اوید با کارهای دین تنظیم آنها جشن و مراسم باید باشد. عین زمان در حدود شهر و دیهات پنجکین در خود شهر یک کمیسیه دویمی، در جماعت ها 14 کمیسیه دویمی، در شهر و دیهات بود 130 کمیسیه جمعیتی برای طلبات های ماده های قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم جشن مراسم در جمهوری تاجیکستان فعالیت می نمایند. همزمان در 14 جماعت سرمتخصص باید به دین و تنظیم جشن مراسم باید باشد که ما در 10 جماعت جدول اشتراطی کاری کارمند هست سرمند. فعالیت آنها چه خیلی است؟ در کدام سطح قرار دارند؟ فعالیت آنها مطابق دستورالعمل خدمتی براه مانده شده است. شما را همچون مدیری بخش شهری تعیین میکنه قناعتمند میکنه؟ البته استاد عزیز حاضر کمبودی جای دارد، در ساختارها در سرمتخصص جای دارد. حاضر ما اویده همین چیز کار را پرزور نموده ایستادیم، کوشش می نماییم که طلبات های قانون در دوره قانون برطرف نموده رعایت نموده. خب یک سوال بر شما شاید محترم حامد فهم فکر کنم. یک شبنم کسی از روی مشاهده ها و گفته خویش تباران داماد و عروس از دو طرف پنهانی شبانه توبه های علاوگی چهارما جهاز روزگار آورده می شود که این خلاف قانون است. آیا همین خیلی دلیل ها آشکار شده است؟ البته استاد عزیز حاضر ماده 12 قانون توی دامادی عروسی آمده است. توی دامادی عروسی با گذراندن نه زیاده از 2 معرکه و در دوامی نه بیشتر از 2 روز به طور اختیاری با آراستن ضیافت برای تا 150 نفر و دادن آش توی برای تا 200 نفر از حساب هر دو جانب گذرانده می شود. عین زمان قسم یکی قانون به همین چیز همین سخنان آمدگی، لیکن متاسفانه حاضر ما با تنظیم در آوریم خیلی، لیکن همین شماره همین توی آش نهار کمتر کمبودی ها هست که هم نسبت همین چیزا ما کاربری کروسه میشه. تشکیل معرکه های فاتحه توی، مصلحت آشی، ایدانه بری، صندوق بران، سر و پا بینان، چای گشتک، رئیس طالبان، خدا طالبان، نان شکنان، مادر طالبان، پدر طالبان، روی بینان، این چیزا طبق قانون منع شدگی. لیکن چیزی که شما قید کردید پنهانی باز همین چیزها با مشاهده میاد. هر زمانزاده بعضی هم میگن که حتی بعضی برای نمایشگاری زیاده روی تا 20 میلیون لالی و کمچه خیلی توفه های علاوگی برده همین دیگران را همین به هیجان میارن که دیگران از آنها باید عبرت گیرن و همین کار ادامه دهند. من میخواهم که با مردم بفهمونیم که جوهر اساسی زندگی اولیوی این بخت و سعادت است. با خانه پرحشمت، با سر و لباس، با دیگر مستحقی جهاز روزگار ما نمیتوانیم برای داماد و عروس بخت و سعادت را تامین نماییم. بفکرم مردم را باید که بار دیگر با هم در سال معرفتی حقوقی و رعایت قانون ها دعوت کنیم. البته درست است استاد. اویدی همین مسئله‌ای که گفته شما لیلی بران و اینکه توی فرسونی رئیس کمیته های محل و کمیته های زن های محله وظیفه‌دار شده که کدام محله که کدام حدودی که معرکه میشه با پورگی نظارت میکنن. البته نسبت دیگر سوالو حاضر همین بعد از و تصویب رسیدن قانون خیلی
мардум риоя карда истодан. Бисёр вақт омада вақте ки соҳиби маърака аз мо тавсия мегиранд, мо ҳамин талаботҳои қонунро ба пуррагӣ мефаҳмонем. Лекин ҳамин чиз оҳиста оҳиста анакун танзима даромада истодааст. яъне ислом мешавад. албатта ислом мешавад. Мардум нағз дарк намуданд моҳияти қонуна. айни замон ҳамин чиз ба як низоми муайян даромада истодааст. Дилшод Ҳомидов, дар сурати риоя нашудани талаботе ки мо имрӯз таъкид кардем, яъне зиёдаравӣ кардан, намоишкорӣ кардан дар вақти масалан тӯйҳои домодию арӯсӣ, қонун ҷазоҳо пешбинӣ мекунад. албатта дуруст қайд кардед. Ман ба саволи қаблие ки шумо ки ба Парвиз Амонзода пешниҳод намудед, ҳаминро илова кардани ҳастам ки дар ҳақиқат пинҳонӣ гуфтед ба якдигари зиёдаравӣ кардан дар вақти шабона чизу чораҳошонро ба якдигарӣ мерасонанд. айнан ба ҳамин монанд камбудиҳо аз тарафи прокуратураи шаҳр ошкор карда нисбати шахсони гунаҳкор парвандаҳои қурбонайёкунии маъмурӣ татбиқ карда шуд. ҳаминро гуфтани ҳастам ки камбудие ки ошкор карда шуданд бисёртар дар ҷамъиятҳои деҳоти Чинор, Халифа Ҳасан, Саразм, Амондара, Хурмӣ ба ҳамин монанд дар дигар ҷамъиятҳо низ қонуншикариҳо ошкор карда шуданд. Ногуфта намонад ки мин баъд низ кор боз як бор дигар мегӯям дар ин самт идома дорад. боз дар дораи талаботи қонун нисбати шахсоне ки ба ҳамин камбудиҳо роҳ медиҳанд ва шахсоне ки ба ҳамин камбудиҳо мусоидат мекунанд ва шахсоне ки бо роҳи пинҳонӣ бо як усулҳои пардапӯшона ба ҳамдигар кӯмак расонида хилофи қонун амал мекунанд, дар дораи қонун нисбаташон ҷазоҳои қатъӣ, ҷазоҳое ки қонун пешбинӣ намудааст чораҷӯӣ карда мешавад ва агар шахсони мансабдор ё дигар нафароне ки роҳбарони корхонаи ташкилотҳо бошад, нисбати онҳо низ дар дораи қонун чораҷӯӣ карда мешавад ва кӯшиш мекунем ки дар воситаи ахбори омма минбаъд низ нафароне ки ба ҳамин камбудиҳо роҳ медиҳанд мушаххас ному насаби онҳоро гирифта ба самъи аҳолӣ расонем, то ки мардум бисёртар возеҳтар фаҳмотар ба онҳо маълум шавад. шаҳрванд нависааст ки дар бисёр шаҳру ноҳияҳои мамлакат музди хидмати мурдашӯӣ, қабрков, мулло, биби халифа новбаста аз оилаҳои сарватманд ва оддӣ як хел муайян шудааст. оё дар шаҳру деҳоти Панҷакин чунин низоми пардохти ҳаққи хидмат вуҷуд дорад ё не? айни замон дар ҳудуди шаҳру деҳоти Панҷакин маросими дафну азодорӣ ба пуррагӣ гӯям хато намекунем, ба танзим дароварда шудааст. аз ҷумла пештар бегӯи ҷумъа, бегӯи душанбегӣ буд. тибқи дар асоси корҳои фаҳмондадиҳӣ, ташвиқоту тарғиботӣ мо ҳамин маъракаҳои азодориро 3 рӯз намудем ва аз ҷониби биби халифаҳо ки ҳар хел барҳа музди хизмат мегиранд, тӯҳфа мегиранд, ҳамин чизҳо ба пуррагӣ нест шуд, нест ҳамин чизҳо. оиди маъракаҳои маросими дафну азодорӣ қисми 3 ба омадагӣ ки ба ғайр аз ҳаққи хизмати қабрканд ва мурдашӯӣ гуфтагӣ дигар нестанд? нест, фақат ҳаққи хизмат барои қабрканд ва мурдашӯӣ дода мешавад тамом. дигар чизҳо хеле маблағгузорӣ муайян шудагӣ нестанд. баъзе мардум мегӯянд ки як нафар мисал сарватманд чанд баробар маблағи зиёд медиҳад барои обрӯ, барои чунин намоишкорӣ, вале шахсе ки нисбатан оддӣ аст ҳамин маблағ надорад. баъд онҳо хулоса мекунанд, бо баъзан хафа мешаванд ки чаро фалонча ба ман инқадар маблағ доду, ту барои чӣ кам медиҳӣ. барои беҳтар мешуд як корҳои тарғиботӣ бурда ҳамин мардуман муҳаҷа фаҳмондан имконпазир аст. албатта устод ҳозир маҳаллаҳо ба ҳамин чиз ба танзим даромадагӣ як маблағи муайян худошон аниқ кардагӣ барои қабрков ва мурдашӯӣ ҳамин маблағ муайян шуда. дар баъзе деҳҳо ҳаст ки ҳамин чизҳо худошон аз тарафи худи маъракадоро карда мешавад. ҳам худошон мешаванд, ҳам
оиди қаркарон худашон хеле маблағгузор нест. Ане ки маркази шаҳр ба ҳамин чиз ҳаст, аз тарафи раисои кумитаи маҳал муайян шуда як нархи аниқ маблағгузорӣ мекунад. пешрои муаззами миллат соли 2007 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ба ҷашну маросим дар ҷумҳурӣ бо як мақсад: пешгирӣ аз хароҷоти зиёдатӣ ва ин маблағҳоро сарф кардан барои таълими фарзандон, баландбардоштани сатҳи зиндагӣ қабул кардан. акнун низ бубинед, ин ошкоро мардум мегӯянд ки масалан бе нархи иҷораи як тарабхона, нархи иҷораи наворбардорӣ, нархи иҷораи гурӯҳи санъаткорон, бубинед чӣ хел арзишаш баланд аст. агар аз рӯи масалан муҳтарам Дилшод Ҳомидов медонад, аз рӯи низоми кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон мо баҳо диҳем, дар 1 соат 2 соат ин қадар маблағро талаб карданам ё нодуруст меҳ аз рӯи виҷдон нест. мефикрам Парвиз Амонзода шояд дар оянда бо ҳамон онҳое ки ба ҳамин масъала алоқаманд ҳастанд як суҳбатҳо гузаронда аз онҳо даъват мекардед ки бо қабули қонун бояд ки онҳо ҳам ҳами нархҳоро поён баранд. дар ин бора чӣ хел корҳо мекунед? албатта устод дуруст қайд кардед шумо. дар боби 4 тартиби хизматрасонӣ дар ҷашну маросим, моддаи 17 тартиби хизматрасонӣ дар ҷашну маросимҳо муфассал гуфта шудааст. хизматрасонии ҳунармандон дар тӯю маъракаҳо дар асоси шартномаи хаттӣ тарафҳо бо риояи санадҳои меъёрии ҳуқуқи ҷумҳурии Тоҷикистон сурат мегирад. қисми дуи ҳамин модда ба омадааст ки маъмурияти тарабхона, қаҳвахона, ошхона ва тӯйхонаҳо ӯҳдадоранд хизматрасонии тӯри маъракаҳоро дар асоси шартномаи хаттии тарафҳо ба роҳ монда, ҳангоми баргузории тӯю маъракаҳо талаботи қонуни мазкурро вобаста ба шумораи даъватшудагон ва вақти баргузории онҳо риоя намонанд. ин байни соҳибмаърака ва санъаткорон маъмурияти тарабхона шартномаи хаттӣ баста мешавад. оё дар оянда каме ҳамин нархҳоро поён бурда мумкин аст? ҳамчун як кӯмак ба мардум аст, инам танзим аст. албатта мо нақша дорем, боз ба наздикии шӯраи ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқ барпо мегардад. оиди ҳамин масъалаҳо бо маъмурияти тарабхонаҳо, санъаткорон даъват карда мешаванд. оиди ҳамин масъала бо гуфта мегузарем ки як танзима дарод. вале ман як нуқтаро дар ҳамин ҷо дар заминаи суханҳои Парвиз Амонзода гуфтанӣ ҳастам ки новбаста аз оне ки шартномаҳо ба имзо мерасанд байни соҳибони маърака ва ҳофизу сарояндаҳо дар фаъолияти пеш аз ҳама бояд қайд намуд ки дар ин ҷо бояд саҳму фаъолияти нозироти андоз низ бояд ба инобат гирифта шавад. зеро дар ҳудуди ҷамъияту деҳоти шаҳри Панҷакент, худи маҳаллаҳои шаҳри Панҷакент барандаҳо ҳастанд, ҳофизону сарояндаҳо ҳастанд ки дар қайди нозироти андоз умуман нестанд, лекин ҳамарӯза ҳар ҳафта баъд аз соати корӣ дар охирҳои ҳафта тӯи маъракаҳоро мегузаронанд бе шартномаҳо дар қайди нозироти андоз низ як маблағи муайян мегирад. мо прокуратураи шаҳри Панҷакент ҳамин фаъолияти тарабхонаҳоро низ шахсан худам таҳлил карда баромадем. аз 3000 то 10000 сомонӣ барои як гузарондани ҳамин маъракаи тӯй маблағи пулӣ мегиранд, неки тамоман ба нозироти андоз як маблағи ночиз месупоранд. ба ғайр аз ин боз аз супоридани ҳавай низ саркашӣ мекунанд. боз гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин хуб мешуд ки тамоми ҳамон ҳофизу сарояндаҳо маблағи муайян фоида ба даст оварда истоданд, маблағи андозро месупорданд. инҷо бояд мо қайд намоем ки фаъолияти худи нозироти андоз кор дар ин самт бениҳоят суст, бениҳоят суст. шумо дуруст мисол додед ки баъзе мардум ҳаст, мардум шароиташ мисол намебардорад ҳамон чӣ ва талаботи замон бошад мехоҳад қатори дигар мардум як маъракаи зебу замонавӣ барпо кунад. қонун низ иҷозат медиҳад дар доираи талаботи ҳавай баргузор кардан мумкин ҳамин чизро, лекин имконият надорад. худи ҳамон ҳофизу сарояндаҳо ё барандаҳо дар ягон ҷо дар қайд гирифта нашудаанд. маблағи ки давлат муайян кардааст
پتنت یا شهادتنامه یگان حجتی تصدیق کننده، یگان حجتی حقوق معین کننده ندارن. او در برابر این نزد خود هر خیلی مبلغ‌های گوناگون رو مونده، مردم را سرسام و سرگردان کرده. باعث میشد که میرد از بانک قرض میگیرد، از یک جای دیگر قرض میگیرد. همین خوب میشد که همین چیزا بود. هر بانک چقدر که در بول خرید طرف داشتم، کار در این سمت باز هم جدی براه مورد فعالیت تمام مقامات رو تحلیل کرده باشد. کوشش میکنیم که همین کمبودی که این حال جای دارن برطرف نماییم و مردم از همین قانون، از دولت، از مقامات های اداره و تشکیلات ها راضی باشند. برنامه ما به انتها میرسد. به رهبران، به مسئولین، به شهروندان وابسته به اعلان شدن سال 2024 سال معرفتی حقوقی چی توصیه و پیشنهاد دارید؟ تشکر زیاد. بار دیگر تاکید می‌کنم که بسیار سپاسگزار هستیم برای تکلیف در این یک برنامه خوب و مردم و ساکنان شهر دهاتی پنجکین گفتنی هستم که حتما طلباتایی که در قانون پیش بینی شده از رعایت نمایند. اسرافکاری، خودنمایی این کاری خوب نیست، عاقبت خوب نیز ندارد. باعث میشود که میبخت چون سرسان و سرگردان شده در بدل اداره و مقامات های حفظی حقوق گردد. از این لحاظ از همه مردم خواهش می‌کنم که تمام نازکیات، تمام طلبات‌هایی که در قانون تنظیم عنعنه پیش بینی شده است رعایت نمایند و سیاست پیش گرفته پیشوای معظم ملت محترم جناب علی مومنی رحمان را با یک درک بلند مسئولیت قبول نمایند و ما نیز پیروی اقدام‌های پیشوای معظم ملت هستیم. تشکر. برای زمان چی فکر دارید درباره این مسئله؟ من миннатдории худамро ба ёрдамчии калони прокурори шаҳри Панҷикин муҳтарам Омидзода Дилшод ва ба роҳбарияти Садо ва Симои шаҳри Панҷикин барои ташкил намудани ҳамин гуна барнома миннатдорӣ менамоям. Ба шаҳрвандон гуфтанӣ ҳастам ки надонистани қонун шахсро аз ҷавобгарӣ озод намекунад. барои ҳамин сарфаю сариштакор бошанд, барои ки ҳамин ҳодисаҳо рух надиҳад бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ҳамкорӣ кунанд. мо ҳама хизматчии давлатӣ дар хизмати халқ аст. تشکر. من در خاتمه یک پیشنهاد دارم. دلشد آمده یک فکر خوب گفتن. اون نفران که واقعا همین قانون رو ویران میکنند باید آنها توسط واسطه‌های اخبار اعلام گردند. مردم داند که کدام شهروند خلاف قانون عمل میکند و دیگران از همین اعلان ها، از همین برنامه های واسطه های اخبار عامه به خلاصه میبرند که امروز اجرای قانون ها تحت نظارت مقامات پروکراتورا و دیگر مقامات دادگاه قرار دارد. من به هر دوی شما برای اشتراک در برنامه نوبتی معرفتی حقوقی عزیز سپاس میکنم و به بیننده های عزیز و ارجمند اطلاع میدهیم که این برنامه ادامه مییابد و در همکاری با پروکراتوری شهر پنجکین ما هفته های آینده با اشتراک دیگر رهبران چنین برنامه های معرفتی را منظوری شما خواهیم کرد. سلامت و سربلند باشید. تشکر.